рӯзи 16 сентябр додгоҳи фаронса собиқ раиси иттиҳоди байналмилалии варзиши сабукро бо фасод дар робита бо истеъмоли допинг аз тарафи варзишгарони русия муҷрим дониста ӯро ба муддати 4 сол аз озодӣ маҳрум кард. 2 соли ин муддати зиндон имкон дорад ба таври шартӣ сурат гирад. ламин дияки 87-сола ки шаҳрванди сенегал мебошад, аз соли 1999 то соли 2015 иттиҳоди байналмилалии варзиши сабукро сарбарӣ кардааст. ба қавли додгоҳ, диак бар ивази пора варзишгарони руси бо допинг ба даст афтодаро аз муҷозот раҳо намуда, имкон медод ки онҳо дар мусобиқаҳо иштирок кунанд. додистонӣ мегӯяд ҷамъан диак ба маблағи наздики 3,5 миллион евро пора гирифтааст ва қисми аз ин пулро барои рӯпӯш намудани қазияҳои варзишгарони хилофкор бо мансабдорони дигари байналмилалӣ тақсим кардааст. бар иловаи ҳукми зиндон, диак бояд тахминан 500 000 евро ҷарима супорад. ӯ ҳақ дорад ки бознигарии ҳукмро талаб кунад. аснои муҳокима, диак гуноҳро ба гардан нагирифт.